ببین درک دارین ها خبرای نو درک دارین аксияи казанкабоб замоне меша ки казанкабоб нархш 250 рубл меша ина ҳамон замон омад дар қуртобхонаи исмоил тоҷик як ҳафта аксияи казанкабоб ҳамагӣ бо нархи 250 рубл да аксия да ҳамон 250 рубл як чойник чой ним танон як вай ҷурғот ана мезани дам намезани шомаден кадом нафарое ки дар территорияи санкт петербург қарор дорен марҳамат карда биёин бародарҷонои азиз марҳамат карда биёин гӯштомон гӯштои тозаи дасткаш гарантияш қатӣ ҳамин қай ки ютуб қабул намекунад киштани ҳамин гову чорвора удалид мекунад агар не киштани гово мемонам мебинед амезан